ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, нулевои Дарвоза, Дим Рияд, тарафи хитои бозор. Ҳамчунин мо як дукон мувофиқи хоҳиши шумо барои киртои арӯсиро сиёмка кардан хоҳиш кардем. Мо барои ҳамун сиёмка омадем. рақамш 217 219 якҷоя кардагиай, беҳад фасон кардагиай, киртора ба дараҷаи оли мондагӣ хушрӯ кардагӣ. Иҷода ҳастанд дастдӯз, киртоҳои чакани дастдӯз арӯсӣ, бо ҳастанд киртоҳое ки компютер қатъӣ медӯзанд ва ёра номошона паппурӣ мегӯянд ва ё бо дигар хел арзонанд. Барои ҳамин инаро шумо тамошо кардистед. Ин чизое ҳастанд ки ба даст духтагианд. нархи ҳар як киртои арӯсӣ 4000 сомониай. Вақте ки мо гап задем барои чӣ шумо инқадр қимат мекунед ин чиза, гуфтанд ки ё чизо дастдӯзанд, яъне ки хеле ки модарои мо дар давраҳои пеш дастӣ медухтанд, ҳамин барои арӯсиҳо тайёр мекарданд, не ки он вақт дар ҳамин 20 сомон медухтанд. ҳозир ҳаминро 4000 сомон духтагиай, тайёр шудагиай ҳамин чиз 4000 сомон. баъд ё нигиношон хеле клей кардагӣ нест, нигино ё духтагиай, дар танаи материал духтагианд. Сарандоз дорад, тоқӣ дорад, тамом. Курта сарандоз, тоқӣ ва курташон нархшон 4000, значит ручной работа беҳад қимат будааст. шумо аҳамият бидед, як киртаи арӯсии дастдӯз 4000 сомонӣ нарх дорад. бо иҷода ҳозир ман дертар шуморо нишон медиҳам барои киртоие ки арзонанд. инаё зарҳалияй, тур қатъи абшиват кардагиай, тур ай болои тур зарҳал, сабсафед на остиношон. инаё нархшон 350 сомонӣ. зарҳал қатъи айта киртаи сабсафед айболо бо накидка дора 350 сомон. анаё бо сарандоз кирта сарандоз зардӯзӣ айта кирта айболо қай сарандоз қатъи сарандозаш 850 сомонӣ. ё чандта расветка дора, ҳам сафедш ҳастай, ҳам сирхш ҳастай. анаи сирхош камтарак арзонтаранд, 750 сомон, 100 сомон разница дора. ай сафед ина саузш ҳастай, сафедш ҳастай, сирхш ҳастай, кабутш ҳастай, яке новинкаанд. вақти дар он медурӣ аҷоибот хеле атмосфера дорад, намефурад ҳамин дрон бурӯӣ. ё бо дигар хел моделошай, нархошон ҳархелай 350 сомон сар мешаванд, ё то 500 сом, 450 сом. дилхоҳ арӯс агар ҳамин издани медурӯя, ҳамин вагон медурӯя, чизша меовада иҷа. ё прокат ҳам метавонанд битавонанд бо отдельнаи прокаташон. ина чизое ки ҳозир шумо мебинед ҳамин новинкаанд, нархшон 800 сомонӣ. ё тройкаанд, халат кирта поча 800 сомон, 750 сомон.
ира вишивка дар танаш духтагие 1400 сомонӣ. остинош модни айтаашон кирта доранд. 1400 сомонӣ нархи ҳар як кадоми амиё. ҳайкал ном доштааст. ҳайкал 350 сомонӣ нархаш. а кирта худаш 1500. кирта тоқа инае ки чидагия и вишивка духтагия дар танаш и 1200 сомон. инаи сафедо 850 сомонӣ. анае ки қапидишку инаи 3500 сомонӣ. кори ручной и ҳамаш бриллиант дорад чӣ дорад ки 3500 дай. иам ранги ҳамо куртои чаканвори дасти духтагиай, санг духтагиай, хеле клекадагӣ нест. 3500 сомон ручная работа. анаи сафедо 850 сомонӣ. 1000 сом, 1200 сомон. анаи комплекте ки дар болои кирта мондагиай, комплекташ 350-450 сомон. ина 1600 сомон, комплектш қати 1600 сомон. ана ё мошина қати духтагиян ё 1300 сомон, 1200 сомон, 1500 сомонӣ нарх доранд. нигоҳ кунед ки ё ҳамаш пашти як нарханд. ина 1300 сомонӣ. ё просто мошина қати духтагиян, хеле компютерни вариантанд. барои ҳамин ё арзонанд. аи хел бигирем хеле фарқшон намекунад. одаме ки якум бор бина дастира аи компютер фарқ намекунад. марҳамат шумо тамошо кунед. чизои зур инаи бо стили бадахшонӣ кардагӣ аҷоибот. 1200, 1300, 1400, 1500. ина каронаҳо ҳастанд 100 сомонӣ. ҳамаи расветкоша доранд ба ҳама намуди пӯшок. ҳамиё доранд карона. каронаҳое ҳастанд ки ҳамааш хеле чӣ дорад. санги сваровски хатияй. тоқиҳо ҳам ай 50 сомон сар мешавад то 150 сомон. тоқиҳои зуршон. ина каронаро бо ай пеш бинед. ба ҳар як ранги материал карона ёфта метавонед. чӣ намуд боша, чӣ цвет боша пӯшоки шумо, под цвети ҳамо карона ёфта метавонед. 100 сомон. хеле ҳунарҳои зур доранд. занҳои тоҷикӣ мебинишон мегӯӣ хай ира ягон компютер баровардагӣ. ина бо меоем ба ахир да ҳами чизои дастдӯзӣ ки 4000 сомон нарх доранд. хай касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обуна шудагиай комментария нависед. мо комментариеро ҳамаи комментарияи шуморо мехонам. ҳамаи комментарияи шумо да ман ҷавоб мегӯм. не ки касе ки заказ мекунад ки масалан ягон чиза навор бигирен, мо ба навбат навор гирифта партофтестем. кадоме ки заказ кардагиай навор камтарак тоқат кунад, иншолло ки тамошо мекунад чизи дӯстдошташа. барои ҳамин дукон гап мезанам ки дукон 217 рақамшай. ду дукона якта кардагиай. арӯсакҳо, занҳои мерӯбон метавонед ки барои духтаротон ҳаминҷа биёед харидорӣ кунед.
باقی سربلند باشین، در خدا باشین. خدا حافظ.